ҷараёни воқеии корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун нишон медиҳад, ки дар ин майдони нангу номуси миллӣ кормандон бо эҳсоси баланди ватандориву ватанпарастӣ заҳмат кашида истодаанд. Заҳмати шабонарӯзии кормандони ин иншооти азими гидроэнергетикӣ дар саҳифаҳои таърихи навини кишвар бо ҳарфҳои зарин сабт мегардад. Зеро нерӯгоҳи Роғун як қадами бузург дар ҷодаи расидан ба истиқлоли энергетикии Тоҷикистони маҳбубамон, рушди устувору бо суръати давлати соҳибистиқлоламон, ободии ватани аҷдодиамон ва муҳимтар аз ҳама ба маротиб беҳтар гардидани шароити зиндагии мардумонамон ба ҳисоб меёбад. Хабарнигори мо Ҳофизи Маҳмадалӣ дар маҳалли нерӯгоҳ қарор дорад, ки ҳоло имкон дорем бо ӯ мустақиман пайваст шавем. ҳофиз мегуфтед, ки ин шабу рӯзҳо кор дар ин кохи нур чӣ гуна ҷараён дорад? Марҳамат. ташаккур ҳамкорон. бале, дар воқеъ нерӯгоҳи барқии обии Роғун на танҳо сохтмони азим, балки далели бебаҳси тавоноии миллати тоҷик, рамзи нерӯи оҷодкорӣ ва пайванди инсон бо табиат аст. дар фазое ки об ва нерӯ рамзи ҳаёт мебошад, нақши ин нерӯгоҳ ҳамчун сарчашмаи энергия, рушд ва тавоноии мамлакат ба таври амиқ эҳсос мегардад. дар шиддати асри 21 рақамикунонӣ ва инноватсия ҷузъи ҷудонашавандаи ҳаёти муосир шудан, нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба маркази фарҳангии технологӣ табдил меёбад, ки бо равшангарии ҳадафҳои баланд ба самти ояндаи дурахшон пеш меравад. дар қалби кӯҳистони сарбаланди Тоҷикистон, ки нерӯгоҳи барқии обии Роғун мисли як мӯъҷизаи арзи вуҷуд дорад, ба техникаи замонавию навгониҳои технологӣ истифодаи муассир ба амал меояд. азму иродаи ҳар як сохтмончии ин нерӯгоҳ ифои вазифаи худ ва пеш аз ҳама дар муҳлати муайяншуда ва бо сатҳу сифати баланд ба истифода додани нерӯгоҳи барқии обии Роғун аст. тавре мебинем дар ин қисмати нерӯгоҳ, дар болои сарбанди нерӯгоҳ, ки маҳалли асосии нерӯгоҳ ба шумор меравад, корҳои сохтмонӣ шабонгоҳ низ пурҷӯшу хуруш дар ҷараён аст. Роғун аз азимтарин ва муҳташамтарин нерӯгоҳҳои барқии обии ҷаҳон буда, калонтарин нерӯгоҳи барқии обӣ дар Осиёи марказӣ маҳсуб мешавад. низоми нерӯгоҳ дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун тавре сохта мешавад, ки муҳлати истифодаи он дарозмуддат ва устувор буда, дастрасӣ ба нерӯи барқӣ аз лиҳози экологӣ тозаи сабз имконпазир мешавад ва ҳаҷми хароҷоти нигаҳдориаш низ коҳиш меёбад. ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз истиқлоли давлатӣ дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. барои расидан ба ормонҳои деринаи миллӣ ва эҳёи давлатдорию арзишҳои комили миллӣ, халқи бузургу тамаддунофари тоҷик пайваста талош менамояд. ҳамин аст, ки имрӯз барои Тоҷикистон бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун кохи бузурги асри 21 хеле муҳим ва зарурӣ мебошад. дар воқеъ як аз масъалаҳои асосӣ ва муҳим, ки роҳбари давлат барои расидан ба он пайваста таъкид месозанд, истиқлолияти энергетикӣ ва бо нерӯи барқ таъмин намудани мардуми Тоҷикистон ва ҳамсоякишварҳо мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон аз захираҳои обию энергетикӣ ғанӣ буда, имконияти тавлиди иқтидори зиёди нерӯи барқи обӣ аз нигоҳи экологӣ тозаро дорад. бояд гуфт, ки нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба рушди соҳаи энергетикаи мамлакат такони ҷиддӣ бахшида, ба болоравии сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд. иқдоми пешгирифтаи сарвари давлат барои бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун хиради азалӣ, истеъдоди беназири давлатдорӣ, муҳаббати бепоён ба халқу ватан ва талошҳои хастанопазир бобати зиндагии беҳтару шоиста мебошад. бузургӣ ва шукӯҳу шаҳомати нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар он таҷассум меёбад, ки ба корзори нангу номуси миллӣ барои ҳар фарди мамлакат табдил ёфта, худшиносӣ ва худогоҳии моро тақвият бахшида, ҳамчун иншооти тақдирсози мардум барои бунёди он зери як андешаи миллӣ ҷамъ омаданд. баъди анҷоми сохтмони аср ом дар баробари таъмини пурраи мамлакат бо қувваи барқ барои содирот ба кишварҳои ба нерӯи барқ ниёзманди минтақа низ хизмат ва ба рушди иқтисодиву иҷтимоии ин давлатҳо мусоидат менамояд. гузашта аз ин, бунёди мукаммали он на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои кулли минтақаи Осиёи марказӣ муҳим ва зарурӣ аст. тибқи маълумот, айни ҳол дар нерӯгоҳи азими аср, нерӯгоҳи барқии обии Роғун, зиёда аз 17 000 нафар сохтмончиён аз гӯшаву канори мамлакат фаъолият доранд ва ҳамчунин зиёда аз 3000
техникаҳои пуриқтидори сохтмонӣ дар ҳама қитъаҳои нерӯгоҳ фаъолияти шабонарӯзӣ доранд ва умед аст ки нерӯгоҳи мазкур дар муҳлати муайяншуда ва бо сатҳи сифати баланд ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта ба истифода дода мешавад ва ҳама корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ташхисгарони дохиливу байналмилалӣ назорат карда мешавад то ин ки нерӯгоҳ дар сатҳи сифати баланд ба истифода дода шавад. Зеро тавре пешвои миллат дар яке аз баромадҳои худ иброз доштан нерӯгоҳи барқии обии Роғун на 1 солу 2 сол, балки садсолаҳо бояд ба мардуми тоҷик хизмат намояд. Аз ҷараёни кор маълум аст ки сохтмончиён бо як азму иродаи қавӣ ва муҳаббати беандоза ба ин ватану ба ин сарзамин умед доранд ки нерӯгоҳ дар муҳлати муайяншуда сохта ба истифода дода мешавад. гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии телевизиони ҷаҳоннамо ин лаҳзаҳо дар маҳалли асосии нерӯгоҳи барқии обии Роғун қарор доранд ва аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ҳама қитъаҳои ин нерӯгоҳ дар нашрҳои баъдӣ низ маълумоти муфассал манзур хоҳанд кард. ҳамкорон, бинандаҳои гиромӣ, тамоси мо буд бо ҳамкорамон ҳофизи маҳмадалӣ аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун ки вобаста ба ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти азими гидроэнергетикӣ гузориш доданд. барномаи хабарро идома медиҳем.